зебо гардонидани ватан аз манзили зист, ҷойи кор ва кӯчаву маҳаллаҳое ки мо дар он иқомат дорем сарчашма мегирад. вале мутаассифона на ҳама роҳбарону соҳибкорон ин мафҳумро ба дурустӣ дарк намуда ба тозагиву озодагӣ ва бехатарии ҷойи кору макони зисти хеш диққати хоса медиҳанд. соли 2019 ва 2021 аз тарафи президенти мамлакат соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шудааст. тибқи дастурамали кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати 3 сол дар деҳотҳо, шаҳракҳо ва маҳаллаҳои зист иншоотҳои гуногуни иҷтимоӣ бунёд ва ба истифода дода шуда, имкониятҳои зисту зиндагии мардум беҳтар карда шуда, сатҳи рӯзгорашон боло бурда шавад. аммо мутаассифона то ҳол дар шаҳри Панҷакент ҳастанд деҳаҳо ва маҳаллаҳое ки на ин ки то имрӯз як иншооте бунёд накарданд, балки иншоотҳои дар ҳолати садамавӣ қарор доштаро низ таъмир накардаанд. телевизиони симо барои ошкор намудани камбудиҳои ҷойдошта дар маҳаллаҳои зист, деҳотҳо, шаҳракҳо ва марказҳои савдову бозорҳо ва ошхонаҳо тасмим гирифтааст то як қатор гузоришҳои таҳлиливу танқидиро пешниҳоди омма гардонад. мо бо ҳамин мақсад ба бозорчаи деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти лоиқ Шералӣ рафтем то бо вазъи фаъолияти ин бозорча ошноӣ пайдо карда нафарони дахлдорро аз ин камбудиҳо огаҳ созем то дар оянда ҳар яке аз камбудиҳои ҷойдошта марҳила ба марҳила бартараф карда шаванду фазои ободу озод барои ҳар як харидору фурӯшанда муҳайё карда шавад. зимни боздид аз ин бозорча огаҳӣ пайдо кардем ки дар ин ҷо як қатор камбудиҳои ҷиддӣ ба чашм мерасад. риоя нагардидани тозагиву озодагӣ, набудани мавод ва дастгоҳҳои зидди сӯхторӣ, набудани тартибу низом дар ҷобаҷогузориҳои маҳсулотҳои фурӯшӣ, деворҳои рехта, пешайвонҳои таъмирталаб, риоя нашудани ҳолатҳои бехатарӣ аз гирифтор шудан ба коронавирус ва амсоли ин камбудиҳои дигар низ ба чашм мерасиданд. дар баробари ин ҳеҷ яке аз савдогарону мутасаддиёни ин бозор ниқоб ҳам надоштанду ягон маводи тозакорӣ ҳам барои бехатарӣ аз коронавирус дар ин бозор ба чашм намерасид. чӣ тавре ба мо фурӯшандагон иттилоъ доданд, аз ҳар яки онҳо барои савдо карданашон дар ин макон маблағи муайяне гирифта мешудааст, вале маълум мешавад ки барои ободии ин бозор дар муддати чанд соли охир ҳеҷ коре ба сомон расонида нашудааст. агарчи бигӯем ки маблағҳои ҳамарӯза супоридашуда ночиз асту шумораи савдогарон дар ин ҷо хеле кам, аммо дар дохили ин бозор ошхона низ амал мекунад ки шояд маблағи ҳангуфте ҳам барои фаъолияти худ ба маъмурияти ин бозорча пардохт менамояд. вале чаро маблағҳои гирифташуда барои ободу зебо гардонидани бозор ва илова намудани имкониятҳои хубтар барои хариду фурӯши молҳо дар ин макон сарф карда намешавад? чӣ тавре гуфтем дар ин бозорча як ошхона фаъолият дошта, умуман фаъолияти ин ошхона ба ягон талабот ҷавобгӯ намебошад. замоне ки вориди ин ошхона шудем, бо масъули ошхона рӯбарӯ гардидем. дидем ки бениқоб ба муштарионаш хизмат мерасонаду барои безарар гардонидани дастони мизоҷон низ маводи антисептикӣ вуҷуд надорад. баъд аз гирифтани иҷозати ин соҳибкор хостем аз дохили ҳуҷраи пухтупази ин ошхона дидан кунем. ҳангоме ки пазандаҳои ин ошхона дастгоҳи наворбардории моро диданд, дар як лаҳза хостанд баъзе аз камбудиҳои худро пинҳон доранд. бо ҳамин мақсад балони газро аз дохили утоқ ба ҳуҷраи дигар бурданд. худ қазоват кунед. ин ҷо маконест ки барои даҳҳо нафар мизоҷон ҳамарӯза таомҳои гуногун пухта шуда пешниҳод карда мешавад, вале дар ин ҷо на танҳо гигиенаи шахсӣ, балки оммавӣ ба таври бояду шояд риоя карда намешавад. балони газро ки аз мо пинҳон карданд, шояд ин аз беэҳтиётӣ буд ва ё нодонӣ ва ё ҳам саросемагӣ бо мақсади пинҳон доштани камбудиҳои ҷиддӣ. ҳарчӣ буд набуд, аммо ин масъули ошхона зимни суҳбат бо ҳар роҳ мехост камбудиҳои ҷойдоштаро пинҳон нигоҳ дорад.
албатта мақсади мо танқид ва таҳқир кардани нафаре нест. мақсади мо ин аст ки бояд ҳар яки мову шумо дар ҷои кори худ ва ё дигар маконҳое ки барои ҳама хос аст на танҳо дар фикри пулу мол, балки пеш аз ҳама дар фикри ҷони худу дигар атрофиён ва наздиконамон бошем. ба ҳамин монанд дар баъзе аз дигар ошхонаҳои деҳаи ғӯсар низ камбудиҳои ҷиддӣ ба назар мерасиданд. агарчи ҳам ҳолати бехатарии сӯхтор дар бештари онҳо риоя карда мешуд, аммо аз лиҳози тозагиву озодагӣ бо мушкили ҷиддӣ рӯбарӯ ҳастанд. умедвор ҳастем баъд аз нашри ин гузориши мо маъмурияти бозор ва ошхонаҳои деҳаи ғӯсар барои бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта ҷаҳду талош менамоянд. соҳиҷони аловиддин, исмоилҷон холов, барои пайғом.